Падараш раҳмат, ҳамин мардака ма 10 сол гуданг надоштум. Ҳамин мардак мара ягон гапи ганда назад. Бачам 10 сол пас, ҳамин 8 солагишта, акам бачаша дод. Ма бачаша дод, ҳамин бачаамро ма калон кардам, ба воя расондам, зан додам. 4 сол паси вай ма гудакдор шидам. Ба пайи қадамиам бача, 100 бор шукр, чорта фарзанд кардам: дута бача, дута духтар. Қариб я 24-та, 25-та наваса дорум. Май ҳамиё ха оилаи хуб гузарондагим да, ҳамаш ба ҳами вахшию, ба мусиқаву, ба бозию ҳам. Хеле гуфтанем, ки зиндагӣ хуб бибинан. Ин рангои мо 11 сол фарзанд накардем. Барои чӣ мо хонара ягон чӣ накардем ку? Зиндагӣ хуб кунам бачам, ҷавонои ҳозир ҳастанд, зиндагӣ хуб бибинанд. Ин мо 10 сол гуданг накардем, моро зиндагимон ин хушрӯ гузашт, ин оила фарзанддор шидем.